каналимна дыздидян гирифтян хулоса ударид карян чико карян накарян. Салому алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастин, соғ саломат ҳастин. Бародарои азиз, канали акай бобоҷон коми чартондагия, дыздидагия айни ҳол тафтишот рафтесай. Бародарои азиз, ман силкаи канали навша дар таҳ мемонам. Бидурен бародарҷоно подписчикои худам бидурен дастгирӣ кунен, подписатсия кунен канали акада. барои чӣ гуфтесам ки мабодо ягон видеоҳо ягон чӣ биромад, бародарҷоно дар чӣ дода нашен, дар провокатсиони дода нашен, барое ки ҳозир ҳарнамуд видеоҳо биромесад дар каналаш. бародаро боварӣ дорам дастгирӣ мекунен. айни ҳол тафтишот рафтесай бародарҷоно. хай иншолло ки агентҳо хушрӯ кор кесан. худо нигаҳбонтон боша, дар амони алло бошен. канали акада бидурен подписатсия кунед бачаҳо. салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. ҳам қабулгум ту ки аз хок омадем ба хок мерем. ин ҳамин зимина диде, ба ҳамин хок мерем. ман дар ҳамин ҷои деҳқонӣ, дар ҳамин ҷои безе видео карда истодам. каналимна дыздидян, хеле кори бад аст. ин видео дар канали бобои лангарӣ мепартом. яке дар сайти бобоҷон 88, дар сайти ҳамон калони ки 100 чанд ҳазор подпис, ягон чизи безе бурмад, ягон чи бидуне сайт дар дасти мен нест. мо кор карда истодем бачаҳо. иншоалло бояд мо биёвем ва санавитиш кунем. ина якай лангарӣ мемуна. ман аки сайти муваққатия ина мемунам. хо агар ки кадмет ки имконият дошта бошед, ҳами бидурои як дастгирӣ кунед то сайт обод шава. агар тунистем як каса бо кӯмак кунем, натунистем даъв дудо кунем. худо нигаҳдор. дар сайт дар дасти ман аст. аллоҳ шоҳид ки дар дасти ман сайт нест. мо пагарӯз наге ки бобоҷон то видеои ҷазира айҷо парти чико карӣ. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.